салом дӯстони гиромӣ. дарсҳои киношиносиро идома медиҳем. дарси сеюми мо ба мавзӯи тарғибот, яъне пропаганда дар филм бахшида шудааст. дар ин дарс мо нуқтаҳои ҷолиб ва барои шумо манфиатбахшро дар робита ба ин мавзӯъ нақл мекунем. як фурсат бо дарси мо бошед ва донишҳои синамоии худро тақвият бахшед. нахуст бояд ба ин суол посух гирем: худи тарғибот чӣ аст? дар заминаи тафсири муҳаққиқони соҳа нуқтаи муҳимтарин ин аст: тарғибот ин ташаккули ҳадафҳои афкори ҷомеа бо роҳи таҳмил кардани дидгоҳҳо, ақидаҳо ва нуқтаи назарӣ муайян аст. тарғибот бештар иттилоотеро дар бар мегирад ки воқеӣ нест ва пеш аз ҳама барои таъсир расонидан ба одамон ва рафтору кирдори онҳо истифода мешавад. дар тарғибот усули махсуси ба таври интихобӣ пешниҳод кардани далелҳо барои ҳавасмандӣ ва ё бовар кунонидани мухотабон корбаст мешавад. пас тарғибот дар синамо чӣ гуна сурат мегирад? боз ҳам такя ба маълумоти донишномаҳо ва аз ҷумла донишномаи озоди интернетии Википедия мазмуни филмҳои тарғиботиро шарҳ медиҳем. филми тарғиботӣ як жанри синамо аст ки мустақиман ба тарғиби чизе нигаронида шудааст. мақсади ин гуна кино аз он иборат аст: тамошобин бояд ба нуқтаи назари муайяни сиёсӣ бовар кунад ва он ба ақида ва рафтори вай таъсир расонад. акнун биёед ба фарқияти тарғибот ва таблиғот таваҷҷӯҳ кунем, яъне пропаганда аз реклама чӣ фарқ дорад? фарқи асосӣ байни таблиғот ва тарғибот дар он аст ки аввалӣ барои фурӯш истифода мешавад, дар ҳоле ки дуюмӣ барои тағйир додани тарзи фикронаи мухотаби муайян дар бораи шахс ё мавзӯи мушаххас истифода мешавад. ба ибораи дигар, тарғибот барои таъсир ба тафаккур ва муносибат истифода мешавад. вақте шумо кӯшиш мекунед ки ба фурӯши мол ё хизматрасониҳо таъсир расонед, ин таблиғ аст. дар баъзе кишварҳо ин ду вожа ба сифати муродиф истифода мегардад ва фарқ миёни онҳо вуҷуд надорад. тарғибот дар филм дар ҳақиқат чӣ гуна сурат мегирад ва то кадом андоза тарғиботи синамоӣ бад аст? ин мавзӯест ки акнун ба он дахл хоҳем кард. бино ба таъкиди муҳаққиқон, онҳое ки ба тарғибот машғуланд се ҳадафи асосиро пеш мегиранд. дар инсон ташаккул додани тасаввуроти муайян дар бораи ҷаҳон, ислоҳ намудани рафтор ва кирдори шахс, дар одам бедор кардани ҳиссиёти ватандӯстӣ ва ё ягон ҳиссиёти дигаре ки ба ҳокимият писанд бошад. тарғибот ё худ пропаганда дар мо чиҳоро ба таври комил мусбӣ карда нишон медиҳад. тарғибот на танҳо аз интиқоли баъзе ақидаҳо иборат аст, балки дар он асос ёфтааст ки ба воситаи сензура баъзе идеяҳо ё паҳншавии онро ба таври назаррас маҳдуд ва ё манъ мекунад. филм, сериалҳои русӣ ки дар бештарин маврид аз ғояҳои тарғиботӣ иборатанд, ҳеҷ гоҳ норозигии шадиди мардумро ба вуҷуд намеоранд. дар бисёр кишварҳо маҳдудиятҳо бар асоси арзишҳои динӣ ва фарҳангӣ вуҷуд дорад. дар Чин, Ҳиндустон, кишварҳои арабӣ ҳама филмҳое ки ба раҳна ва робитаи ҷинсӣ нишон медиҳанд, шадидан маҳдуд ё мамнӯъ эълон мешаванд. аммо дар ин давлатҳо мавзӯъҳои дигар тарғиб карда мешаванд. вале набояд фикр кард ки тарғибот чизи хеле бад буда фақат ба баъзе мамлакатҳои суст тараққӣ карда хос аст. гап дар сари он аст ки тарғибот дар ҳама ҷо ба кор бурда мешавад. дар ҳама кишварҳо давлат ба ин ё он роҳ симои мусбати ҳукуматро дар маҷмӯъ ва бахусус намояндагони хадамоти давлатиро реклама мекунад. масалан, дар Британия шумораи зиёди филмҳо дар бораи оилаи шоҳон аст. дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бошад, дар бораи ҳаёти лашкарони ҷасуру пурқувват ва нотакрор филмбардориро дӯст медоранд. дар сериалҳои туркӣ низ таърихи далерон ва лашкарони шуҷоъ тарғиб карда мешавад. дар сериалҳои кореёгӣ бошад, фарҳанги бои гузашта, муносибати инсондӯстонаи онҳо, сокинони бофарҳанг тарғиб мешавад. дар филмҳои ҳиндӣ бошад, ишқи самимӣ доштани ҳиндуҳо, пурқувват будани онҳо аз ҳамсоягон ба мисли Покистон, хаёлоти романтикӣ, сериву пуррӣ тарғиб карда мешавад, ҳарчанд он давлат ба қатори давлатҳои қашшоқ ворид мешавад. тарғибот дар ҳама жанрҳо истифода мешавад, аммо бештари маврид он дар жанри ҳуҷҷатӣ баён мегардад. пас аз шунидани нуқтаҳои боло, шояд ба саратон суоле омад ки хайр баъд чӣ? бигзор ин ё он ғояро тарғиб кардан гирад. муҳим ман филмро бо мақсади дигар тамошо мекунам. ба ин гуна тарғиботҳо дода намешавам. аммо дар асл ин гуна нест. тарғибот хоҳ нохоҳ вазифаи худро иҷро мекунад. мо метавонем қиссаи ошиқӣ бинем,
аз идеяҳои тоза бархурдор шавем, дониши нав гирем. аммо гап сари он аст ки ҳатто дар ин гуна жанрҳо низ тарғибот ба кор меояд. масалан мо бо зиндагии хуби қаҳрамонҳои филм дода мешавему аз воқеият дур мешавем ва ё ба фарҳанги он давлат мубтало мешавем. ин боис мегардад ки зиндагии муқаррарии худро бад бинем. аслан кино ин дурӯғи зебо аст ва маҳз ба хотири ҳамин ҳам ҷолиб аст. аммо гап сари он аст ки оё мо ба он дурӯғи зебо дода намешавем. ҳоло аслан бидуни тарғибот филмҳои хубро пайдо кардан хеле мушкил аст. зан ва ё марди қавииродаи идеалӣ, муносибатҳои якҷинскароӣ, тарғиб ва ё сиёҳ кардани динҳо ва ғайраҳо. ин маънои онро надорад ки киноҳое нестанд ки инсонгарӣ ва инсондӯстиро тарғиб намекунанд. ин гуна киноҳо зиёданд, аммо онро дарёфт намуда тамошо кардан масъалаи асосӣ аст. пас чӣ кор кунем ки ба тарғибот дода нашавем ва ё ба фарҳанги бегона гирифтор нагардем? пас аз тамошои филм ба худ суол диҳед ки филми тамошонамудаи шумо кадом ғояро тарғиб ё таблиғ мекард? оё ба воқеият каме ҳам бошад наздик буд ё не? чаро қаҳрамон ба мақсадаш расид ва ё нарасид? коргардон аз пешниҳоди ин мавзӯъ ва ин филм чӣ мехост? хуб аст ки қабл аз тамошои филм дар бораи идеяи он маълумот пайдо намоед. агар имконият пайдо накардед, ҳадди ақал пас аз тамошо дар бораи он филм ба саволгузории худ посух пайдо кунед. хуб мешавад ки дар ин маврид тафаккури интиқодии худро ба кор баред, ки маҳаки асосии тафаккури интиқодӣ шубҳа кардан ва ба худ савол додан аст. аз савол додан ба худ натарсед. бинандагони азиз, умедворем ки аз ин навор ба худ ягон иттилои нав гирифтед. агар чунин аст, мо бо мамнуният дарсҳоямонро идома медиҳему дар дарси баъдӣ вобаста ба мавзӯи дасткорӣ яъне манипулятсия дар филм қисса мекунем, ки ба мавзӯи имрӯза хеле наздикӣ дорад. ба шумо тамошои хуби филмҳо, истироҳати бо фароғат, комгории пайваста таманно дорем. то боздид дар дарси дигар.